Ассалому алейкум дӯстон, бардарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб. Хуш омадед ба канали мои, канали Қодиров Сайбирҳон. Бардаро як гоҳи фурӯша, гоҳи карпат бисёр бардаро хоҳиш карда, як гоҳи ҷӯшо партош ширдор бисёр хоҳиш карда. Бардаро ба хотири шумо як гоҳи гусоладор. Пародаш карпада, карпади тоза. Гусолакиш чайра? Модаи бардаро. Наворо то охир тамошо кунед. Ҳатман подписатсия, лайк абҷақин, дастгири шумо пешраи мост. Ина гусолакиш бардаро. Бардаро ҳозир ина моира ҷӯшиданша нишон метем, дандоношо шумо да нишон метем, шумо бубинем бардаро. Дуимзои бардаро, ина хай дуимзои ёшай маълумай бардаро, ина хай ҷӯшиданша нишон метем, ҳар чочоч ба гаранти кор мекунем. Бардаро ҷӯшиданда шуморо ман нишон метем, кашидан ҳама тараф шумо мебинем. Бардаро ина ҷӯшиданша бинем, ягон мисон қабилаи нечай тамошо кунед навора то охира. Ина чочи пеш бардаро, ҳамира бардаро ма шахсан гаранти метум барои чочкуручиёш, ма гаранти метум шат. Ина ду чочи дигариш бардаро. У чочош, чорум чочош бардаро ҷавоб мегирад. Шатазани ҳама тарафаш гаранти бардаро. Ина бардаро ҷӯшидесай тамошо кунед. Шириш тозай. Ягон адати шатазани вабше надоро бардаро. Ина чорум чочош. Як гудак меҷӯшад. Асабиё. Ина бардаро шир шиден сабсафед ғавсай. Бардаро тамошо кунед кашидесай вабше чулоқ нестай. Ну бениҳоят гӯй буд баланд. Шириш чанд қай саҳарро бега? Чанд та? Ба бардаро саҳар бега мега 8 тир мета авқотча битем бардаро 7-8 дора бардаро саҳар бега. Бардаро ина ҳозир ма дандоншам нишон метам шумо бардаро бисёриш меган ки дандонша нишон наду, ина ҳозир дандонша нишон метам. Ина бардаро дандонша дидесен деюм гусолашай мо ҷавоб мегем. Хай бо фикрои худтон анихинем бардаро. Комментарияда анихинем. Мақсад бардаро гоҳи гарантини масъалаи шатазани чиёш гарантия бардаро. Вабше шата намезан ҷавоб мегем ширпиришта аҳлишта бардаро. Адрес Хуросон, номерои телефон 911 21 72 21 имо WhatsApp аст бардаро. Бардаро нархира мо мондем 13000 сомон бо муомила дора, дастсафка дора бардаро. Кадом ки занг мезанам маслиҳат мекунем бардаро. Дастсафкои мо бардаро камтар қимат шидай боронгарияи раҳо безебай мора буфаҳмем бардаро ки дастсафко қиин шидай ҳамун сабаб бардаро 13000 бо муомила дора, дастсафкам дора бардаро. Худо нигаҳбонатон, касб кори ҳаматонда барор мехом.